Салом алейкум, доброе утро, Аматонда. Ма Парвиз. В первую очередь хотелось бы поблагодарить админов группы мы таджикистанцы. Барои ки ҳами видеои мо қабул кардан. Ҳаракат мекунем мо камтар информация бо бисёртар монем. Нами 10 то 15 минута короткий видео мемонум. Как получить, например, как устроиться в Америке быстро. Да? Мы бисёр азоб кати документомо накадем. Конечный итог ждам набромада, иншалло мебро. Бисёри одамам навистанд ки ҳамин ёрдамтен виза гирем. Ман ягон кас за ёрдам кардан наметавонам барои виза гирифтан. И одамое ки шумо да ваъда мекунанд ки виза гирифта метаванд, дурӯға ин гапо. То есть пул мегирен 5000 10000 метен барои виза. Агар нагузаштем пултонам мете, агар гузаштем меган ина мо ёрдам кардем шумо гузаштем. Ҳаст корхонаое ки мекунанд, масалан международный банкҳо, бисёр организация ҳаст ки кати Америка договор доранд, анаваи одамо метавонанд документ кунанд, масалан шумо дуроен визатон 80 ба 20 мумкин гирен виза. Так, биёед ман шумо да гапи бисёр намезанам, гапи бисёр як харабор. Коротко мегӯм як намуди виза. Номи вай виза EB3. EB, то есть E, E, ранги имо, ABCD, и B, Баҳром. Черточка C, номери C. Ҳамин визаро як бор изучат кунем нахстарай. Бо ма як бор дига пешакӣ гап мезанам ки ма ягон каса реклама намекунам, ягон адвоката, ягон корхона ма реклама кардани нестум. Мақсади гуфтагӣ ма чие ки ма ёрдам метиҳум то на чихе подбират кардан дар кӯре. Ҳамин виза як бор изучат кунем, интернету ҳаматон ҳаст. Ман чанд адвоката рафтум, катишон гап задум, маслиҳат кардам, як 10 та ай 10 зиёда адвокат кати рафта гап задем. Баъд як ташаф бират кардам. Хай худо ба шукр наст мешад. Интизор. Ин виза барои одамое ки хондан англисӣ умуман намедонанд, одамое ки бе тренинг метавонанд биён уже кора сар кунанд. Ин виза барои коргарое ки барои корхонаҳое метиҳанд ки коргар надоранд, танқисӣ мекашанд барои коршон, бюджети вложение барои пул надоранд барои коргар. Ҳамин моментода Министерство труда Америки ҳам хеле виза кушодагӣ барои любой одам, фарқш нест. Хай баъзе ваё намедорад государство ранги Индияю Хитой, барои ки беҳад бисёр анҷада. Ҳамин виза EB3 ман мефаҳмонам то на. EB3 виза якум этапи кор карданаш дошт ду вариант дора. Одамое ки Америкадан метавонанд ин визаро падават кунанд, одамое ки берунаи ватананд, масалан берунаи Тоҷикистонанд ё берунаи Америкаанд метавонанд ин визаро падават кунанд. Плюси калонус фарқияти грин-карта катида чие? Грин-картада мақсад шумо бояд дар давоми 1 сол то документатон тайёр шиданам, якбора бурда зиёдаи $10,000, $15,000 пул метида. Ин виза хеле ки шумо дар давоми ҳамун процесси коритон оста метиҳанда тақсим мекунед. Аввал як қисмете барои документатон шидан, баъд дуюм қисмша пулша метиҳен, сеюм дед. Ман да ҳамин информацияш ҳамаш ҳаст. Намедонам Facebook да мешамондан ин информация. Ҳаракат мекунем ки мо дори ҳамун бояда. Таги комментариҳо да мумкин менависум, мебинед, мехонам. Кушода ҳамаш ҳаст. Ҳама саволда ҷавобуш ҳаст, чиш ҳаст. Визаи EB3 и ҳамин бисёр одамоя мешиносум ки ба ҳамин виза омадагиянд. Баъзе 6 моҳ да гирифтагиянд 10 сола грин-картошро. Баъзе одамо дар давоми 2 сол гирифтагиянд. И як кас ду кас нест, ай 10 зиёда, ай 10 кас. Бисёриҳо турко и ай тарафи Таиланд. Ҳаст як-ду бародари дигар тоҷик. Номошона намегӯм, мегуфтанд, розӣ нашиданд. Ҳамин ҳисоб EB3, якум этапи EB3 чӣ хелае? Шумо документ пур мекунем. Корхонае ки ман да ёрдам кард, Амазон ай. И Амазон ама чӣ хеле ёфтум, компания Амазон интернет сайт дора, Министерство труда медоред, ҳамҷода статистикаи Министерство труда ҳаст, кадом компаниҳо бисёр муроҷиат кардагиянд барои гирифтани ҳамхел виза. EB3 барои одамое ки англисӣ умуман намедонанд, хонда наметавонанд, мақсад гап заданам наметавонанд. И дуюмуш ягон хел донистани ин кор маҷбур нест. Масалан ихе корҳои уборшикӣ, коробка ҷамъкунӣ, мақсад барои ягон офиста тозагӣ, ҳамин корҳои арзон. Як сола контрактошон $18,000 сар мешавад то $25,000 як сола.
То есть як ҳафтада 40 соат шумо ҳаққи коркунӣ дорем да. А 40 соат зиёд уже метонен любой ҷода кор кунем. Метан одам да шахсан, метан оилавӣ. То есть шумо мегирен як виза ибс, сеюм дуюм одам, масалан зантон ё ки фарзандотон оё метонан параллелно кор кунан любой ҷода, фарқш нест, контракт надоран. Асоси шумо бояд 1 сол, тичен 1 сол ҳам корхонада кор кунед да. Якум ба чихел шумо ҳам компания ки шумо спонсорӣ мекунад ёфтани кофта ёфтан ша мефаҳмону департаменти труда аст, инода аст Министерство труда, Labor, Department of Labor, ҳамҷо дароен ҷода статистика кати бинен кадом корхонаҳо бисёртар муроҷиат кардаган. Чиз ҳамун корхонаҳо баъд меёбен адвокатое ки барои ҳамун корхонаҳо коргар мекобанд. Анавай компанияҳо кати маслиҳат мекунем, договоротона мекунем. Ягон саволтон боша нависе, ҳаракат мекунем, ҷавоб дидем. Ҳамин дина қариб 50-100 сообщение зиёд омад. Ҳай ҳозираш да камен, неки иншоалло оянда да одам бисёртар меша. Мумкин ҳаматон да ҷавоб дода натонам. ИБС якум очрат ИБС шумо вақти компания да пула мефиристонед барои кати шумо контракт кардан, ҳамун корхонае ки шумо як кор да мегира, ҳавай корхона шумо да контракт рӯй мекунад. Мақсади кортон чия, чихе чанд соат кор мекунад, ойликтон чанд соат, договоротона мефиристонад байни корхона. Вай документа пур карда шумо мефиристонед корхонада. Баъд уже корхона айноми шумо Министерство труда Америка дам документа рӯй мекунад. То есть процесси подтвержденияи шумо, масалан корхона намо Министерство труда шумо да сертификат метиҳад барои ки ҳамин бародар метавонад биёяд ҳамин корхонада кор кунад. ҳамун сертификат аз 3 моҳ то 9 моҳ мекашад гирифтани ҳамун сертификат. ҳаст духтара масалан дар давоми 1 моҳ подтверждат кардан ки ҳо ҳамин духтар меша корда гирифтан. хеле корҳо масалан Макдоналдс аст, ҷа Subway ҳаст, хеле корхонаое ки ойликш пастае, американцо кор намебиён инҷа. ҳамда ино ҳаракат мекунанд ай дигар ҷо гиранай. ҳам давлатҳои Тоҷикистон, Средняя Азияю, масалан тарафҳои Восток, ҳам тарафҳо в основном кор да мегиранд. баъде ки шумо сертификата мегирен ва ё сертификати шумо кати формаи I-140 пур мекунанд, иммигратсиони рӯй мекунанд. Барои ки ҳамин мо мана сертификат дорем, Министерство труда мода добро доди бародара кор да гирифтан. Тамом. Уже процесси шумо сар меша, кейстон шудагӣ меша. Ҳамин кейс кати уже иммигратсиони шумо добро метиҳад. 80/20 тоже. То есть шанси нагирифтантонам нест. баъде ки шумо уже министерство ки добро дод, ин бародаро ҳамхи коро ҳаст Америкада, сагора мегардонанд, соаташ $20 сар меша. Як рӯзда мебуроянд ҳамхи саг мегардонанд. Айтема набром. баъде ки Министерство труда да сертификатот нагирифта, иммигратсиони да кироӣ карден, уже иммигратсиони кейси шумо разсмотреть мекунад. Вай ҳам тичени 6 моҳ то 9 моҳ мекаша. Ин баъзе вақт барвақтам мегира, баъзе вақт дер мегира. баъде ки уже вай добро ки дод иммигратсиони, шумо ҳамун ҳуҷҷатҳоя мегирен, медароен посольствои Америка, визатона барои кор уже як бора 10 сола грин карта метиҳад. аки иншоалло ҳаматон ман хурсанд мешам, гирем биёен як ҷоя бинен, як барои ҳар як мо омадагимон барои ватанмон як камтар дастгирӣ меша, барои кор мекунем, пули коркардагимона рӯӣ мекунем Тоҷикистон, барои падару модар ва оё мерам мехарам. мақсад як пули сикалон айда моям хурсанд мешам. ҳамин виза нақстар изучат кунед. ягон саволотон боша марҳамат нависе. ман ҳаракат мекунам ҳамун файле ки ман да ҳамун адвокато додагиян, таги ҳамин видео да ягон ҷо мемонум, намедонам меша намеша. ҳамҷа ҳама саволдо ҷавоб аст. бо як бор дигар раҳмат. ҳаракат мекунем. боя хабар нақс ки 10 числа вай видеоредактори моям мебиёяд. кати вай баъд уже мо видеои нақсар мекунем. ҳозираш да ҳамин ягон хизмат шуд. бачаҳои грин карта гирифтагӣ марҳамат нависе чӣ хеле ҳамин документҳо чӣ хеле ки ман масалан пул камтар бисёртар расход кардам барои документ кардану ҳуҷҷат гирифтан, барои правау, барои дигар ҳуҷҷатон, барои мактаб. ҳамуда ҳамун расходое ки ман лишне кардам шумо накунем да. кисатон да як фоида, як баракат биёрад, бо мо хурсанд мешам. саломат бошед, дар амони Аллоҳ бошед.